Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз ҷумъа, 21 август аст. Дар 15 дақиқаи дигар дар барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ шуморо бо хабару таҳаввулот аз Тоҷикистон ва ҷаҳон шинос мекунем. Ҳоло бо чанде аз мавзӯи асосии нашр шинос шавед. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, гуфтааст, дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун ақибмонӣ мушоҳида мешавад ва хостааст, ки корҳои сохтмонӣ суръат ёбанд. Дар ҳамлаҳои Русия ба Украина даҳо нафар куштаву захмӣ шудааст. Русия Киевро бо беш аз 160 паҳпод мавриди ҳамла қарор дод. Талоши ба Тоҷикистон ворид кардани маводи мухаддир ва силоҳ бо марги ду қочоқбар аз вилояти Тахори Афғонистон анҷомид. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, ҳангоми боздид аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ширкатҳои сохтмонӣ хостааст, дар корашон таъхир накунанд, зеро мумкин аст дар умум сохтмони нерӯгоҳ ба дарозо кашад. Ӯ рӯзи 20 август ҳангоми суханронӣ дар ҳузури иддае аз коргарони Роғун ва мақомоти расмӣ аз қафомонӣ ва ё таъхир дар иҷрои баъзе аз корҳои сохтмонӣ гуфтааст. Ба қавли ӯ, бо вуҷуди корҳои то ҳол амалӣ гардида, раҳбарияти ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва ширкати Тоҷик Гидроэлектромонтаж вазифадор карда мешаванд, ки қафомониҳои ҷойдоштаро бартараф карда, суръати корҳоро боз ҳам вусъат диҳанд. Маълум нест, кадоме аз бахшҳо бахши корҳо сари вақт иҷро нашуданд. Ба қавли Эмомалӣ Раҳмон, то моҳи сентябри соли 2027 бояд чархаи саввуми нерӯгоҳи Роғун ба кор андохта ва истиқлолияти энергетикии Тоҷикистон таъмин шавад. Ҳоло маълум нест, ки оё тирамоҳ ва зимистони соли оянда дар кишвар мардум 24 соат бо нерӯи барқ таъмин мешаванд ва ё бо маҳдудият нерӯи барқ дода хоҳад шуд. Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар бораи кӯчонидани мардуме суҳбат кардааст, ки қарор аст хонаву деҳоташон зери об монад. Ӯ гуфтааст, мақомот кӯчонидани аҳолиро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монанд. Дар гузашта сокинони баъзе аз ин деҳот ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки бо вуҷуди ваъдаҳои зиёд ва ҷубронҳои лозимӣ, кӯмак ва ё ҷуброни дурусте нагирифтанд ва мунтазири ба макони нави иқомат бурдани худ ҳастанд. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо иқтидори 3600 мегаватт бузургтарин нерӯгоҳ дар Осиёи Марказӣ мешавад ва қарор аст худи Тоҷикистон ва мардумони кишварҳои ҳамсояро бо нерӯи барқ таъмин кунад. Қазияи як шаҳрванди Тоҷикистон, ки аз беморхонаи амрози рӯҳӣ фирор карда, худро аз Вашингтон ба Душанбе расонидааст, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баҳсҳоеро барангехт. Ҳодисаро бархе як далели дурустии сиёсати президент Трамп меноманд ва бархе ҷумҳурихоҳон додситони демократро барои ҳимояти муҳоҷирати ғайриқонунӣ интиқод карданд. Парвандаи Абдуллои Тошпулодзода, ки 5 август дар ғайбаш муҳокима шуд, ҳоло дар матбуот ва телевизионҳои Амрико сари забонҳо шудааст. Ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ низ парвандаро пайгирӣ кард ва пеш аз барнома аз ӯ хоҳиш кардам, нахуст дар бораи ба Амрико роҳ ёфтани ӯву сару садоҳо дар бораи фирори Тошпулодзода бигӯяд. Абдулло Тошпулодзодаи 34сола соли 2009 ба Амрико қонунӣ ворид шуда, баъдан ин мақомашро аз даст дод ва замони қатли соҳибхонааш Муҳаммад Ҳимматиён аллакай як муҳоҷири ғайриқонунӣ буд. Аз соли 2022 дар шифохонаи бемориҳои рӯҳии Вирҷинияи Шимолӣ нигаҳдорӣ мешуд. Сипас дар соли 2024 бо иҷозаи додситон зери назари як нигаҳбон ба Вашингтон рафтаву шиносномаи нави шаҳрванди Тоҷикистонро гирифтааст. 6 июли имсол бо истифода аз ҳаққи рухсатии дурӯзааш аз ин муассиса берун омада ва бо билети яктарафаи ҳавопаймо аз Вашингтон тавассути Истанбул ба Душанбе рафтааст. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико як сиёсатмадори ҷумҳурихоҳ додситони ноҳияи Фейрфакси Вирҷиния Стив Десканои демократро дар ин ҳодиса гунаҳгор мекунад. Ҷейсон Миарес, додситони собиқи кулли иёлати Вирҷиния, гуфтааст, Стив Дескано ба як марди хашин ва гунаҳкори қатли соҳибхонааш иҷоза дод, ки рафта соҳиби шиноснома шавад. Намояндаи Дескано гуфт, ба Тошпулодзода бо мақсади дуруст шудани санадҳояш дар гирифтани шиноснома кӯмак карданд ва қарори додгоҳ ҳам дар бораи гунаҳгор набудани ӯ дар куштор бо сабаби бемории рӯҳиаш бар пояи хулосаи табибон содир шудааст. Аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, парвандаи додгоҳӣ чӣ ҷузъиёти ҷолибе дорад, ки ба асли қазия рӯшанӣ меандозад. Қарори додгоҳи ноҳияи Фейрфакси Вирҷиния ин аст, ки Абдулло Тошпулодзода бояд билофосила ба ҳабс гирифта шавад. Дар хулосаи тиббии охири июн табибон гуфтанд, ки ӯ ҳанӯз ҳам аз назари равонӣ бемор аст ва бояд дар муолиҷаи муассисаи тиббӣ қарор дошта бошад. Тошпулодзода 6 июл бемористонро тарк карда, ба фурудгоҳи Далласи Вашингтон рафт ва аз он ҷо ба Тоҷикистон парвоз кард ва инро додгоҳ фирор аз ҷазо меномад. Дар додгоҳи Фейрфакс инчунин баёноти як маъмури тиҷоратии ширкати Turkish Airlines ҳам чун далел шунида шудааст. Мақомот дар Тоҷикистон ин парвандаро шарҳ намедиҳанд. Танҳо дар сафорати Тоҷикистон дар Вашингтон гуфтанд, ки сари ин қазия кор мекунанд ва боздошт шудан ё нашудани Тошпулодзодаро дар Тоҷикистон мақомоти ҳифзи қонун медонанд. Ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ дар бораи сару садо роҷеъ ба фирори як шаҳрванди Тоҷикистон аз Амрико суҳбат мекард, ки баъди қатли як нафар дар шифохонаи бемориҳои рӯҳӣ табобат мегирифт. Мақомоти амниятии Тоҷикистон аз қатли ду шаҳрванди Афғонистон хабар доданд, ки ба гуфтаи онҳо мехостанд ба қаламрави кишвар маводи мухаддир қочоқ кунанд. Дар як баёнияи Кумитаи амнияти миллӣ, ки телевизиони давлатии Тоҷикистон рӯзи 18 август нашр кард, гуфта мешавад, қочоқбарон, сокинони ноҳияи Имомсоҳиб дар вилояти Тахор, ҳангоми убури марз бо марзбонони тоҷик вориди даргирӣ шуда, ба ҳалокат расиданд. Даргирӣ дар минтақаи наздимарзии Фатҳобод дар ноҳияи Ҷайҳун ба вуқӯъ пайвастааст. Рӯзи ҳодисаро эълон накарданд. Дар хабар гуфта мешавад, ки аз ҷои ҳодиса як автомати Калашников ва як туфангчаи Макаров ва инчунин 17 кило ҳашиш пайдо ва мусодира шудааст. Мақомоти расмии Тоҷикистон мегӯянд, дар 6 моҳи имсол дар ҳафт даргирии мусаллаҳона бо қочоқбарони афғонистонӣ 17 шаҳрванди ин кишварро куштанд ва 601 кило маводи мухаддир дарёфту мусодира шудааст. Тоҷикистон яке аз роҳҳои транзитии интиқоли маводи мухаддири сохти Афғонистон ба кишварҳои дигар, бахусус Русия, ба ҳисоб меравад. Дар ҳамлаҳои Русия ба Украина шаби 20 август даҳҳо нафар кушта шудааст. Ба гуфтаи мақомоти Украина, дар ҳамлаи густурдаи паҳподу мушакҳо беш аз 30 нафар захм бардоштанд ва хонаҳои зиёде вайрон шудааст. Наҷотбахшони украинӣ талош доранд, ки ба осебдидагон кӯмак кунанд. Мақомот мегӯянд, артиши Русия ба иншооти ғайринизомӣ дар шаҳри Киев ва зербунёдҳои умумӣ зарба задааст. Мушаку паҳподҳо ба хонаҳои сокинон бархӯрданд. Бино ба гузоришҳо, шифохонаи кӯдакона ва анборҳо низ осеб диданд. Ба гуфтаи мақомот, Русия бо 168 паҳпод ба Киев зарба задааст. Қазоқистон рӯзи 23 август барои парлумони якпалатаӣ интихобот баргузор мекунад. Ин тағйирот баъд аз қабули қонуни асосии нав ва ба иҷро даромадани он имконпазир гашт. То ин дам Қазоқистон ба мисли Тоҷикистон парлумони иборат аз ду палата буд: Маҷлис ва Сенат. Ҳоло ба ҷои онҳо як қурултой ташкил карданд. Ин дигаргунӣ чӣ маъно дорад ва тарафдорону мухолифонаш чӣ мегӯянд, ҳамкорам Каюмарси Ато гузориш медиҳад. Интихоботи нахустини парлумони нав дар Қазоқистон ба ҷои Сенат ва Маҷлиси пешина бо 145 курсӣ қурултой ташкил карданд. Қазоқистон бар пояи қонуни асосии нав, ки моҳи июли имсол ба иҷро даромад, парлумони иборат аз ду палата ё табақаро барҳам дод. Аммо барои интихобкунандагон дар ин кишвар дигаргунии муҳимтарин на номи парлумон аст ва на теъдоди вакилон. Онҳо нигаронанд, ки дигар дар Қазоқистон номзадҳои мустақил ё номзадҳо аз ҳавзаҳои якмандатӣ нахоҳанд буд. Акнун 145 вакили қурултой ё парлумони нав танҳо аз рӯи рӯйхати ҳизбӣ интихоб мешаванд. Аз соли 1999 дар Қазоқистон бахше аз вакилон аз рӯи рӯйхати ҳизбӣ ва қисме дигар дар ҳавзаҳои якмандатӣ интихоб мешуданд. Ҳавзаҳои якмандатиро соли 2007 барҳам дода, вале пас аз ҳодисаҳои хунини моҳи январи соли 2022 ва дар доираи як ислоҳоти сиёсӣ дубора баргардонданд. Аз он ҳамагӣ як бор ва дар соли 2023 истифода шуд. Ҳоло ин таҷриба дар Қазоқистон бори дигар поён ёфт. Ең алғаш Конституция қабылданған Соли 1993, вақте нахустин қонуни асосиро қабул кардем, роҳи рушди демократиро пеш гирифтем. Аммо соли 1995 бо пешниҳоди Нурсултон Назарбоев ба самти худкомагӣ ҳаракат кардем. Парлумони кунуниро умуман наметавон парлумони мардумӣ номид. Ҳатто қарори дигар кардани номи парлумон ба Қурултой аллакай хато буд. Серик Бейсембоев, ҷомеашиноси қазоқ, бар ин назар аст, ки мақомот ҳавзаҳои якмандатиро соли 2022 танҳо дар посух ба талаботи ҷомеа ҷорӣ карда буданд, то мардумро андаке ором кунанд. Дар айни замон баъзе аз вакилоне, ки худашон мустақилона аз ҳавзаҳои якмандатӣ ба парлумони Қазоқистон роҳ ёфтанд, ҷонибдори даст кашидан аз ин модел ҳастанд. Барои ин далел ҳам доранд. Мен осы бір мандаттық жүйемен жұмыс жасаған кезде көзім анық жетті. Вақте ҳамчун вакил аз ҳавзаи якмандатӣ корро оғоз кардам, хуб фаҳмидам, ки ҳосили фаъолияти ҳамкорон аз ҳизбҳо бисёр болост. Албатта, ман ҳамчун ҳуқуқшинос медонам, ки чӣ гуна тарҳи қонун навишта мешавад, аммо навиштан чизи дигар асту қабул кардани он чизи дигар. Агар вакили ягон фраксия лоиҳаи худро гузаронда натавонад, ҳамҳизбонаш ин корро анҷом медиҳанд. Аммо мо, вакилони якмандатӣ, маҷбурем ҳама корро танҳо анҷом диҳем. Боре барои қабули як тағйирот маҷбур шудам, ки ба утоқи 98 вакил сар занам. Жұмысымызды алып жүретін басқа ешкім жоқ. Дар Қазоқистон расман ҳафт ҳизби сиёсӣ аст. Яке аз онҳо, Ҳизби Адолат, ҳамагӣ моҳи майи имсол таъсис шуда, моҳи июн сабти ном гардид. Ҳизби Амонат, ки дар замони ҳукуматдории президенти пешини Қазоқистон Нурсултон Назарбоев Нур Отан ном дошт, ба Адолат ҳамроҳ шуд ва бо ҳамин ба фаъолияти чанд даҳаш дар саҳнаи сиёсии ин кишвар поён бахшид. Рӯзи 23 август сокинони Қазоқистон ҳайати аввалини Қурултой ё парлумони нави ин кишварро интихоб мекунанд. Сокинони ҳаққи рай метавонанд ба номзадҳои яке аз ҳафт ҳизб ё зидди ҳама овоз диҳанд, аммо ба онҳо аксу наворгирӣ ва нашри варақаҳои пуркардаашон дар интернет манъ аст. Мақомоти Қазоқистон мегӯянд, ки ин кор барои пешгирӣ аз поймоли махфияти овоздиҳӣ ва таблиғоти ғайриқонунӣ зарурӣ аст ва ҳар касе онро нодида гирифт, тақрибан 280 доллар ҷарима хоҳад шуд. Як ҳафта пеш аз овоздиҳӣ созмонҳои ҳуқуқи башар дар дохили Қазоқистон ва берун аз он аз ифтитоҳи парвандаҳои ҷиноӣ ва ҳам фишор ба зидди намояндагони расонаҳои мустақил изҳори нигаронӣ карданд. Дар Тоҷикистон баҳси ин ки як зан чӣ корҳоро метавонад иҷро кунаду кадом корҳоро не, нав нест. Дар кишвар як феҳристи расмӣ ҳам вуҷуд дорад, ки ба занон ҳақ намедиҳад дар баъзе аз соҳаҳо кор кунанду ба корҳои сахт машғул нашаванд. Созмони Милал ҳам Тоҷикистонро барои ин феҳраст танқид кардааст, зеро ин рӯйхатро намунаи табъиз ба зан ва нотавон шумурдани онҳо медонад. Ҳамкорони мо дар Душанбе чанде пеш аз раҳгузарон пурсиданд, ки занон дар куҷо кор карда метавонанд ё наметавонанд. Ширкатҳо ба занҳо кор карда истода, даже троллейбусҳо ба ронандаҳо занҳо кор карда, автобус. Ҳозир занҳо дар ҳар хел соҳа кор карда истода. Вале занҳо, ба мушоҳидаи шумо, баробари мардҳо? Мумкин, аз мардҳо зиёдтар ҳамин занҳо кор кунанд. Ҳам хона ба кор коруборошон, ҳам фарзанда, ҳам рафта кор карда мебиёнд. Ҳаракати, мисол, мард бо дигараю, лекин хай, на ҳар оила мард дорад. Зан маҷбур мешавад, ки зиндагиро пеш барад. Хай, бизнес мекунад, шаб рӯз кор мекунад, ду се ҷо кор мекунад, зиндагиша пеш мебарад. Ин маҷбур. Баъдан то куҷо худи занҳо, масалан, хоҳиши кор кардан доранд? Хоҳиш бошад, ҳама кор карда метавонад. Дипломдорашам, диплом надоштагишам, ҳама одам метавонад, ки кор кунад. Даже ба дипломи худашам не, дигар ҷоям метавонад, ки кор кунад. Хай, ин фақат хоҳиш дар кор, хоҳиш дар кор. Баъд, хай, зиндагиам маҷбур мекунад, одам рафта кор мекунад, зиндагиша бояд барад. На ҳар кас ёрдам дорад, на ҳар кас хештабораш метавонад ёрдам кунад, правильно? Одам маҷбур мешавад, ки рафта нону овша ёфта, зиндагиша пеш барад. Ну, конечно же, это магазины. Албатта, онҳо дар мағозаву дӯзандагиҳо ва ба ҳайси муаллимаву духтур кор мекунанд. Бештар занҳое, ки коргаранд, ба назари ман, дар ин самт ҳастанд. Вақте духтар ягон донишгоҳро хатм карду соҳиби маълумоти олӣ шавад, баъди хатм фавран ба шавҳар дода мешавад. Дар аввал наздикони домод мегӯянд, ки хонад, кор кунад, иҷоза медиҳем, аммо баъдан сценария дигар мешавад. Барои модараш хизматгор мегирад ва иҷозаи кор намедиҳанд. Агар ин тавр буд, чаро ин духтари бечора хонду маблағи таҳсилро дод? И родители платили за. Ин нашри барномаи Ахбори Озодӣ ҳам дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Ба шумо истироҳатҳои хуб, Худо нигаҳдор.